волидайни хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 ҷамоати деҳотии навободи шаҳри Турсунзода барои таъмири имсола беш аз 14 000 сомонӣ маблағ ҷамъ карда барои рангу бори мактаб сарф намуданд. агар пештар ҷамъоварии маблағҳоро худи омӯзгорон бардошт доштанд, ҳамакнун ин масъулиятро худи волидайн бардошт гирифтаанд. ман фикр мекунам ки якҷоягӣ бо падару модар, омӯзгорон, маъмурияти мактаб бояд якҷоя кор кунанд, якҷоя таъмир кунанд, якҷоя кор кунанд. ҳама вақт барои тарбияи насли наврас, барои таъмири муассиса. имсол падару модарони хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз ҳисоби худашон мактабҳоро таъмир карданд. ин ташаббуси волидайн дар ҳоле сурат гирифт ки аз тарафи буҷаи маҳаллӣ маблағи муайяне барои таъмири таълимгоҳҳо ҷудо нагардид. аз буҷаи маҳаллӣ маблағ ҷудо нашуд, дар рафти корҳои таъмир ягон мушкилӣ эҳсос накардед? Не, мушкил нашудааст, барои чӣ ки халқ мана дастгирӣ кард, халқ муассисаро дастгирӣ карданд. аз тибқи гуфтаи яке аз падару модарон Ҷамолиддин Толиббоев, маблағҳои ҷамъшударо раиси кумитаи падару модарон Нурбобод Тураев ва Фарҳод Расулов ҷамъ карданд ва харҷи он низ бар уҳдаи онҳо будааст. ҳар як хонанда чанд сомонӣ маблағ ҷамъ кард? 15 сими 20 ҷамъ кардем. бо кадом одам чанд қа метавонад ёрдам кард, бо камтариш камтар, ҳамин хеле кардам ҷамъ карда, ҳамин ҷоя обод шуд. акне инҷа ҳама як ҷое шуда, фикр карда, гапш як ҷое карда, маблағ ҷамъ карда, ҳамин ремонт кард. маҳалла падару модар раис Норбо ака гуфтаги одам ҳаст, ҳамин коса расход кард, сарф кард. ҳарчанд ки омӯзгорон тасдиқ мекунанд ки онҳо аз таъмири имсола қаноатманданд, вале изҳор доштанд ки дар сурати ҷамъ намудани маблағи бештар ё аз ҳисоби сарфаи пули ҷамъшуда метавонистанд дигар корҳои тоиндан боқимондаро низ анҷом бидиҳанд. ба гуфтаи омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28, дар сурати ҷамъоварии маблағ аз ҷониби худи омӯзгорони муассиса онҳо метавонистанд барои таъмири компютерҳои корношоями мактаб ва инчунин барои насби шиёру овезаҳои зарурӣ дар муассиса саҳм бигузоранд. модом ки волидайни хонандагон аз ҷайби худашон ба ин ё он кори мактаб пул сарф мекунанд, аз ин ро онҳо мехоҳанд болои ин масъала назоратро бар уҳдаи хеш бигиранд. ман фикр мекунам ки якҷоягӣ бо падару модар, омӯзгорон, маъмурияти мактаб бояд якҷоя кор кунанд, якҷоя таъмир кунанд, якҷоя кор кунанд. ҳама вақт барои тарбияи насли наврас, барои таъмири муассиса. ҳамин тавр волидайн мехоҳанд ки худашон уҳдаи ҷамъоварии маблағҳо ва сарфи онро бар дӯш бигиранд. омӯзгорон бошанд бар он назаранд ки пули таъмирро худашон ва ё дар якҷоягӣ бо волидайн харҷ намоянд. оё волидайн бо омӯзгорон ҳам ақидаву ҳамаро мешуда бошанд ё не? ин суолест ки сари посухи он бояд ҳар ду ҷониб андеша намоянд.